Тоҷикистон ба пеш. Хороший. Хороший результат. Мезанем чӣ мешавад, Михаил? Иншоалло охирда бо алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом худро ба кулли мардуми ва кулли мардуме ки моро тамошо доранд мерасонем. Бозам имрӯз як меҳмон дорем. Меҳмони мо алҳамдулилло мо дар навор гуфта будем ки дуои шумо боша, дастгирии шумо боша. Иншоалло алҳамдулилло ба хости Аллоҳ мо алҳамдулилло бо пешравӣ мешавам. Хай бародаро, ҳам лайкҳои бепултон бо хай касе да сахт мерасам гапҳои ма бахшиш мепурсиму агар илоҷ дошта бошед дастгирӣ поделиться лайк пак исусу ҳамин навор паҳн шава иншоалло худо хоҳад. Боз мо мерем беморе ки дар кабинети мо меҳмон шуда агар пеши мо омага шинос мешавем. Здравствуйте. Салом алейкум. О, ассалому алейкум. Уже салом алейкум ёдаш додем, а? Салом алейкум ёд гирифта. Что болело? Сидящий нерв. Сидящий нерв. Она тянет в ногу. Всё. Ана як чиз дигара шуморо нагуфтам ки ё меҳмон будан дуюм рӯзша, дуюм сеансаша мо аввал мепурсем ки якум сеанса чӣ хел буд. Первый сеанса как чувствует? Получше, сейчас получше стало. Ну, еще немножко побаливает. Тянет в ногу. Результат как? Результат хороший. Хороший результат. Да. 50 есть? Есть. Это операция сказал? Операция не, не хочешь операцию? Нет, я не хочу операцию. Не хочу, да? Операция это 50 на 50. Уже сказал, да? Сказали. Сказали, да. Сказали, 50 на 50. Я был там, консультировался, но 50 на 50 это не смысла. Да. А, значит... Первый сеанс мне легче стало намного, уже 50% тоже. Угу. Да, второй раз еще лучше. Иншалло, иншалло, бародаро. Хай дидесан ки Худованд ки шифо бута бандаша на ты мепурса, на ма мепурса. Барои ҳамо одаме ки омаден бе МРТ шифо наёфтен, баъзе дар ҳар ҷо ҳар гап гуфтаи хафаи ма гаштесан, ман медонам хабаротон мебиёям. Не ки ай Худо битарсен, дуо кунен. Ки Худованд шифо натаҳад дасти ман чӣ мебиёям хаст. Барои ҳамо ҳеҷ вақт ай мо шифоро талаб накунен. Ай мо пеш ки мо омадем, марҳамат доктор чӣ кор мекунӣ, чӣ ҳунаре дорӣ, ҳунарта нишон диҳ. Тамом. Мо алҳамдулиллоҳ барои он бародаро хаёл гап бисёра биё гапа бисёр намекунем. Михаил как зовут? Михаил. Михаил дар кӯ мезанем чӣ мешавад Михаил? Иншоалло охирда бо результатша нишон медиҳем. Хоб мерем. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саломи худро ба кулли мардуми мусалмон мерасонем. Боварӣ дорам ки шумо бародар худат мошинаи граница кофтеси, номерош кофтеси. Марҳамат шабакаи акаи Нурмуҳаммад. Метавонӣ занг бизанед бо дили пур. Бародар худат ҳуҷҷат надорӣ, ҳуҷҷатҳо тамом шуда. Акаи Нурмуҳаммада муроҷиат ки иншоалло ай хонат мерам меёрад. Касе ки документ надора, мерем айдари хонашо мегирем. Ҳамонум ай гашта омаданда доктор 1200 километр шофиро бефара мешава. Пробкай ҳамин ближайший метро да мефурорем. Ая тараф рафтан 1200 километр ай. Бале, бале. Мо 1000 километр мебарем, 200 километр дига мошин мебара. Ӯ мошинам ки одамои дилпур ай, қатъи мо ҳамкорӣ ҳақиқат ҳамура гап мезана. Иншаалло ӯ суншам то 200 километр ӯ рафта омаданда и шофир дам мегира барои бехатарӣ ҳамаи клиентҳо. Ӯ сунам ҳамун 200 километр мерафтаги мошинҳоро пулшо. Нажуд, нажуд. Нолуш ке саба гуфтам биё съёмка кунем, ӯ дигар чӣ накардем да? Машаллоҳ. Ба худо хеле хурсанд шудем яби результат би. Худ диаб дия чӣ хишта натунистам ҳамҷа. Машаллоҳ. Шишта вообще натунист. Приступ қабли сабдаш. Шумо ак бишинем ҷа. Права даешь лево? Боль здесь, да? Лево, да? Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ай догу бошин, моро дар пеши шармда накунад Худо. Худованд шифо биёванд ё бо овори тоҷик мешаванд. Аслам. Ай, давай, еще поднимай. Ток бьешь? Бьет. Ой, ё-моё. Расслабься. Михаил, а? Как тебя чувствуешь? Нормально. Михаил, ты откуда? Украина. Украина? Да. Из Украины. Да, еще поднимай. Уша? Хай, ты дидеси ку? Сам дида. Я пара буд зада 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 бар ростш кардем. Хе бача, ростга ма як хелиш даку, хай такя ба Аллоҳ мекунему. Дигар одам ки бисёр фурсат нест ки кас видео кунад. Ба фирме ягон грамм съёмка накарди, намондам. Не, рост мегум, хе съёмка ки намода? Не, иншаллоҳ. Вазъият безеб буд. Хай, худо гуфтум, хай нашид дим сеанса мебиён нақл мекунанд. Иншаллоҳ. Эй ҳеҷ агар пулаш битаи хеле дурӯғ намегӯянд. Полем чиз аст гуфтаи сай. Яби сутуна гуфтум ко чирти дага ку иноаш. Хеле рафта. Ҳам ҷошу пол 100% бигирад дига и бозури бад мешавад, да. Ҳоли кофтане ку Тоҷикистон меравем, ҳоли бинда. Боз димбура худаш омада? Не? Якумра тарсид, димбура худаш. Бес, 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 рост рост мегӣ. Шумо ҳамира 4 нафар овардаги набудед? 4 кас, субҳаналлоҳ, 4 нафар оварда буданд. Ростигӯ ини қори съёмка чи як мон на съёмка киса и зайнид буд. Дигар мондем да, ҳамунҷа чи накардем съёмкаш накардем. 4 нафар овардаган, субҳаналлоҳ. 3 час зал жидан рӯй кардам, и акара ҳамунҷа шурӯъ гуфтам, бес ки и вазъият чи безиба, чизе ша наша, то ҷавобгар меша. Тамошо мекардӣ, на? Тамошо мекардем. Ҳамун фаҳмидем ки омада гирифтем, фаҳмидем. Рӯзи панҷшанбе, машалло, нига ки мо дарак надорем, шумо медонед. Мулаем, как? Легче? Да. Рӯзи якшанбе уже гирифтем овардем. Ноги поднимай. Ровно, ровно поднимай. Вот так. Другой. Машаллах. На коленке ставит. Ола эмертуш овардаги иншаллоҳ. Авра як чи ки мана нишонтум ҷа ҳаста ки доктора ҳастанд ки мана тамошо мекунанд ва эмертуша бина ҷо ҳис мекунанд ки дар кадом вазъият бадӣ. Ҳамо пакет ама? Ҳамо чӯша нишон дида. Ҳозир алҳамдулиллоҳ бисёр докторое ҳастанд ки моро дастгирӣ доранд. Шабакаҳомонам, худомонам занг мезананд. Тавсия. Ҳозир ман алҳамдулиллоҳ Меган як кала, ӯ ду кала хубам хаст. Барои ҳам дӯстӣ кан дар кора. Каде профессоро каре. Ҳам листшам. Садись. Садись. О, нормально? Да. Второй сеанс не болит, да? Второй уже практически. Нормально, да? Да. Серьезно, да. Это первый сеанс тяжелый был. Очень тяжелый. Острый бол был, да? Так вот так, как боку, да, боком стоит. Включай. Один раз лучше увидеть, чем 100 раз услышать. Да, субханаллах. Сейчас. Нормально, садись. Встань. Ичам пушуна. Якчика сутумра чиртидаги лав бало омадаги. Чиртидаги лав бало не эст чанд сантиметр. Масалан, полни каналро ҷиқидаги сиёҳ шуда ҷош. Зиланур омада. Грижо поён дута грижаш сӯзи грижа. Поён ҷиқидаги. Я бори як нишон метамш тамом. 7 миллиметр буда. Ҷиқидаги 5. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Полный расслабиться. Расслабиться. Ой, машаллах. Смотрите. Расслабиться. Опа. На спина тебе надо летать самолет. Я понял. Посадка. Аллах. Бисмилла. Расслабиться. Опа. Обакади точки хати. Вот тебе подарок. Вставай, потихоньку вставай. Тоҷикистон ба пеш. Таджикистан ба пеш. Калом кардам буд оз баланд бия. Ба оз баланд мегӣ ки Тоҷикистон ба пеш. Таджикистан ба пеш. О, ана мехе. Бия ки стоп кун. Таджикистан вперед. Биё. Во, как я не знал. Что мне не переёб. Да. О, президент. Ой, маш. Так, можно? Машаллах. Еще раз. Ха? Бародаро, ин дим сеанс ҳами Михаил, дим сеанс Михаил буд. Ина бародаро чӣ шифо ёфтага, рост шудага, салларда бачаворӣ. Шагат кун. О, как чувствуешь? Легче, да? Да. Что там? Михаил, да. Тебе надо хиджома. Надо поменять тебе масло. Я понял. Это хиджома надо обязательно. Хорошо? Да. Хорошо. Короче, я хиджомаш мена хори, иншалло, баъд охирида гапша мега. Ко, ягум чи бубо? Скажи что-нибудь. Скажи. Что сказать? Насчет, как мне сделано? Да, да. Что я могу сказать? Скажу правду, как есть. Это Правда. Видно, вот, я хожу. Первый сеанс я еле зашел сюда. Вышел более-менее. Второй сеанс, вот видите, двигаюсь очень хорошо. Ноги туда. Ноги туда-сюда, руки, все. Главное, что седалищный нерв, у меня все классно. Началось все устанавливаться как есть. Так что благодарю ребят за это. Им главное, Согласен, спасибо да? за это. Спасибо. Пожалуйста, дай тебя Бог здоровья, береги Спасибо себя. вам тоже, ребята. Вот это Аккуратно. Хорошо? Хорошо, Просто согласен. у тебя грыжа есть, надо Да. дальше аккуратно. Хорошо? Да, хорошо, согласен. Да. Так что посмотрите, вот вы меня видите, как я хожу. Тут Машаллах, разговора машаллах. даже и нету, потому что это совсем другое. Операция это 50 на 50, я говорил, это смысла ее нету. Кто даст гарантию насчет операции? Никто. Никто, да. Вот и все. Короче, А тут Михаил- результат видно наяву. Машаллах, машаллах. Хай, бародаро, е шифо аз ҷониби Аллоҳ ҳай. Касере ки шифо мета, Аллоҳ худаш мета, мо сабаб мешем. Хайм бародари ми тоҷикмон оварда буд, намедонам ҳамкор шай, шеф шай, чӣ мешавад шумо да? Чӣ кор мекунед? Як ҷои кор мекунем. Агар ин кора як ҷое чӣ кор мекунед шумо? Ягон кори Стройка дем. Ин кора як мушофирак? Не, ҳама касе мо ҳами чор касем. Ё ду кас ҳама ӯ акам. Ҷои қатишон кор мекунем. Чор кас ҷо кор мекунед? Якам тарак мазаш гирифта буд, барои мо пеши худ чӣ кардем, гирифтем, овардем. Машаллах. Алҳамдулиллоҳ, нигаҳ ки мо алҳамдулиллоҳ мусалмоно, алҳамдулиллоҳ мо тоҷико, ко мо фарқ надора, вақте ки рафиқи мо дар бармона бемор мешава, фарқ надора ки аст неста, мо чӣ кор мекунем? Дастгирӣ мекунем, ки ҳамин мақсад мо тоқат наменем, мо виҷдонмо намебардор, ки ҳамроҳи мо азоб каша, мо хаб кунем. Бовар ки гапту надонам, бародаро, бояд ҳама вақт дар бари бародаратон ҳамихе муомила дошта бошем. Ай, Худованд нигаҳбонтон бошам, боқӣ дар паноҳи Худо.